кӯшишҳои худро ба харҷ диҳанд. аз ҳарду ҷониб кӯшиш ҳаст, вале натиҷаи лозима ба бор наомада истодааст. аз пасгиребон хуб он ҷо ҳаракат мекунанд. аз гиребони рақиб хуб. акнун дар ҳолати таслим кардан кӯшиш кардам аз он ки имтиёзи лозима ба бор биёрад. аз ҷиҳати шидоҳо акнун нерӯсанҷӣ баробар мешавад. ба хуршед ҳам аз ҷониби довари нерӯсанҷӣ акнун инҷо охирини анҷом додаашон вазари баҳогузорӣ мекунанд ва ӯ дар лаҳзаҳои охири нерӯсанҷӣ аниқтараш дар дақиқаи охир касби имтиёзи вазаре мекунад ва дар сонияҳои боқимонда ҳаракат намуда вақтро пушти сар намояд агар ғалаба мекунад. ҳамин тавр сонияҳо ба анҷом мерасанд ва хурсанд Табаралиев тавонист бо касби имтиёзи вазаре дар рақобати аввалинааш ғолиб гардад. ҷуфти навбатӣ акнун ба майдон меоянд. Умар Шеров бо Абдуҳалим Давлатов. ин чеҳрае ки шумо мушоҳида мекунед Умар Шеров бародари Абубакр Шеров аст. Абубакр Шерове ки дар соли 2024 ба ҳайати тими мунтахаби ҷудои Тоҷикистон миёни калонсолон шомил гардид ва дар мусобиқаҳои сайри ҷаҳони ҷудо ҳам тавонист ки бо ҳунару анамон ҳаракатҳои зебояш ва натиҷаҳои назаррас ҳам даст биёбад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки дар ин нерӯсанҷӣ умар метавонад мисли бародари хеш як ҳунарнамои шоистаро ба мухлисони ин риштаи маъмули варзиш нишон бидиҳад. кӯшишҳо аз ҷониби Умар буд ва дар ҳолати неваза акнун мехоҳад ки касби имтиёз дошта бошад. нерӯсанҷӣ идома меёбад акнун ва ҳаракати анҷомдодаи Шеров ҳам дастаи Душанбеякро намояндагӣ мекунанд. Мурод бо ҷудогӣ сафед аст ва рақибаш бошад Ҷамолов дар ин ҷо бо ҷудогии кабуд. нерӯсанҷӣ карда истоданд ба хотири камкорӣ ба ҳарду акнун шидо нишон дода мешавад.
از گریبان رقیب خورشید خوب داشته است و تنها اینجا اصول نمی رسد. ادامه این نیروسنجی رو توجه میکنیم و کوشش های زیاد از جانب خورشید جمالوف به چشم می رسد و مراد باشد بیشتر در حالت احتیاط کارانه مبارزه بردن حرکت کرده ایستاده است. اکنون کوشش از جانب خورشید بود و رقیب هم باشد اینجا عکس الحمله را به کار گرفت. با خاطر از گلیم بیرون شدن اکنون به خورشید جمالوف شیدای دوم نشان داده شد. یک پایزنی از جانب خورشید و دیگر باره تلاش را زیاد میکند. از جهت قد و قامت اندک مراد از رقیب بلندتر است و امکانیت خوبی انجام دادن حرکت های اچمت را دارد انجام بدهد بگف، ولی کوشش ها از جانب خورشید جمالوف زیاد می گردد و بعد شیدای دوم رو نشان دادن به او حرکت های او زیادتر به چشم می رسد. هجومه آزمایی ادامه می یابد. بگف همینجا میخواست که یک حرکت زیبا رو پیشکش مخلصان این رشته گوشتین گرداند و رقیب هم باشد عکس الحمله را به کار گرفت. دیگر باره مراد حرکت میکند و در صورت پای در پای حرکت کردن و انجام دادن اصول از جانب مراد بگف میتواند که شیدای سیوم رو هم برای خورشید بیارد. اکنون ادامه نیروسنجی رو در وقت طلایی میبینیم و حرکت دیگر از جانب مراد بود. پای در پای سری زانو می نشیند، حرکت از جانب او دیده می شود، می خواهد پرتافت کند و کسب امتیاز داشته باشد. همین طور حرکت های پای در پای مراد بگف باعث گردید که شیدای سیوم با خورشید جمالوف نشان داده شود و خانساکی مکی در نیروسنجی این جفت با
پهلوان دسته دوشنبه یک نشان داده می شود و او راهش را به مرحله دومی نیروسنجی ها هموار می کند. سبقت نوبتی است در دوره اول وزنی تا 66 کیلو میان بنیامین نظیرов با محمد سعید زاده. بنیامین با جدوگی سفید از دسته دوشنبه یک است و رقیبش باشد حرکت ها در حالت کار در زمین از هر دو جانب خوب است. بنیامین اینجا با طبیب نیاز دارد، زیرا کمی از سرش آسیب برداشت و انتظار می شویم برگشتن او را تا که روی گلیم بیاید و رقابت را ادامه دهد. بنیامین اکنون با میدان برگشت و نیروسنجی را ادامه می دهد. در حالت کار در زمین همو می خواهد که حرکت های پشتناکی را انجام بدهد و حرکتش خوب بود و فکر می کنم که وزر هم بود. حرکتی انجام داده بنیامین نظیرов. بهاگذاری نگردید آن حرکتی انجام داده بنیامین نظیرов و ادامه نیروسنجی رو توجه میکنیم که اکنون چگونه حرکت را انجام میدهند. هر دوی این چهره اکنون حرکت خوب را انجام داد بنیامین و در حالت استحکام اکنون رقیب را امکانیت نگاه داشتن را
аз даст дод. имконияти хуб барояш буд барои ғалабаро соҳиб гардидан. то ин лаҳзаҳо дар ҳунарнамои ҳарду баробарӣ аст. то ҳол акнун инҷо таслим мешавад саидзода муҳаммад. ҳаракати хубро анҷом дод бинёмин назаров ва тавонист ки рақибро таслим намояд. паҳлавонони дигар рӯи гилем омаданд. мизробов суҳроб аз дастаи душанбеяк бо ҷудогии сафед аст ва саимиддин устопирён бо ҷудогии кабуд аз дастаи вилояти суғд. ҳаракат аз ҷониби суҳроб хуб буд ва имконияти анҷом додани ҳуҷуматаи зеборо ҳам дошт. ва саимиддин акнун ба хотири аз остини рақиб нодуруст доштан шидо нишон дода шуд ва суҳроб ҳам дигарбора ҳаракатро хуб мекунад, вале аксулҳамлаи зебои саимиддини устопирён олӣ сурат гирифт ва тавонист ки касби имтиёзи вазаре дошта бошад. саимиддин устопирён ин чеҳра бошад аз сулолаи устопировҳо, аз сулолаи комроншоҳи устопирён ва фаридун устопиров. дар рақобати ин ҷуфт ҳунарнамояш хуб аст. вақт ҳоло хело зиёд аст. тамошобинони гиромӣ бояд қайд намоем ки мақсад аз баргузор кардани чемпионати тоҷикистон миёни ҷавонон пайдо кардани чеҳраҳои ҳамин тавр ҳаракати дигари саимиддин буд инҷо ки хуб сурат гирифт ва ҳаракати анҷомдодаи ӯро акнун доварон дар ҳолати такрорӣ таваҷҷӯҳ мекунанд ва атрофи баҳогузорӣ кардани имтиёз будан набуданаш хулосагирӣ мекунанд. довар ишора мекунад ки сабқат идома меёбад ва ҳаракати анҷомдодаи саимиддин онҷо вазарӣ набуд.
тамошобинони гиромӣ атрофи баргузор кардани мусобиқа ҳарф зада истода будем ки мақсади асосии баргузор кардани чемпионати тоҷикистон миёни ҷавонон муайян намудани ҳайати тими мунтахаб миёни ҷавонон барои қаҳрамонии ҷаҳон дар соли 2024 аст ки моҳи октябр дар пойтахти тоҷикистони маҳбуби мо шаҳри душанбе баргузор мешавад ва акнун нерӯсанҷии ин ҷуфт бисёр ҷолиб сурат гирифта истодааст. кӯшишҳо ҳам аз ҳарду ҷониб буд ва Саймиддин ҳам ҳаракатҳои хубро ба кор гирифта истодааст. дигар бора ҳаракат аз ҷониби устопирён Саймиддин аст. як дақиқаи дигар ҳарду дар ихтиёр доранд ва акнун кӯшишҳо аз ҳарду ҷониб зиёд мегарданд. ва як партофти Мизробов буд ки олӣ сурат гирифт ва наздик ҳам буд барои касби имтиёз. ба ҳаракати анҷом додаи ҳарду дар лаҳзаҳои охири нерӯсанҷӣ акнун таваҷҷӯҳ мекунанд ва атрофи сабқати ҳарду қазоват мебароранд. ба хотири бо сар дифоъ кардан ба Саймиддин устопирён хансоки маки нишон дода мешавад ва бо як имтиёзи вазари пешсаф буд ва ба хотири нодуруст ҳаракат кардан ба ӯ хансоки маки нишон дода шуд ва Муродов Суҳроб акнун ғолиб гардид. сабқати охирин дар даври аввали вазни 66 кило миёни ҷуфти Шаҳроми Анвар бо Муҳаммадшафе Давлатов ҷараён гирифта истодааст. дар дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ аниқтараш дар сонияҳои аввал Шаҳроми Анвар тавонист ки вазари касб намояд ва пешсаф гардад. ба хотири нодуруст доштан ба Шаҳром шидо нишон дода шуд ва талошҳои онҳоро акнун дар идома таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна сурат мегирад.
акнун дар идома бояд муҳаммад шафе кӯшишҳоро зиёд кунад, зеро ки ӯ бо як вазари рӯбабохт дорад. Дигар бора ҳаракат мекунад. Шаҳром ва аксулҳамлаи ба кор гирифтааш барояш вазари дуюмро инҷо ба бор овард ва вазари авасити ипон Шаҳром ғолиб мегардад ва ба даври дуюм роҳ мегирад. акнун нерӯсанҷиҳои вазни 73 кило миёни Илҳомиддин Ҷабборов аз дастаи Душанбеяк бо Шӯҳрат Шодизода аз дастаи Хатлонияк оғоз мешавад. Илҳомиддин бо ҷудогии сафед ва Шӯҳрат бошад бо ҷудогии кабуд миёни якдигар барои ғолиб гардидан дар рақобати аввалини вазни то 73 кило муборизаро оғоз намуданд. Илҳомиддин кӯшиш мекунад ва рақиб ҳам ҳаракат карда истодааст. Як пойзани хуб аз ҷониби Илҳомиддин буд ва Шӯҳрат ҳам аз ҳаракати Илҳомиддин худро хуб дифоъ кард. акнун дигар бора Илҳомиддин бо чунин шакл ҳаракат мекунад ба хотири нодуруст доштан ба паҳлавони ҷудогии сафед дошта шиду нишон дода мешавад. ҳаҷме идомаи нерӯсанҷӣ аст акнун ва кӯшишҳо ҷолиб шудан мегирад. ҳамин тавр ипон баҳогузорӣ шуд ба ҳаракати анҷомдодаи Илҳомиддин Ҷабборов. ҳамин тавр Илҳомиддин Ҷабборов дар нерӯсанҷии аввалаш тавонист ки бо касби имтиёзи ипон ғалаба намояд ва ба даври дуюм роҳашро ҳамвор кунад.
ҷуфти навбатӣ акнун рӯи гиле меоянд. деваштичи устопирён бо ҷудогии сафед аз дастаи вилояти суғд бо сабза ализода сидиқ аз дастаи душанбе як баҳри роҳ ёфтанд ба даври дуюм. дар нерӯсанҷиҳои вазнӣ то 73 кило муборизаро оғоз карданд. мате инҷо ва ба хотири яктарафа доштан ба сидиқ шидо нишон дода шуд дар сонияҳои аввали нерӯсанҷӣ. бояд қайд намоем ки дар нерӯсанҷиҳои рӯзи аввали чемпионати тоҷикистон миёни ҷавонон аз рӯи се вазн 87 ҷудокор бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд ва баҳри роҳ ёфтанд ва интихоб гардиданд ба ҳайати мунтахаби ҷудои тоҷикистон миёни ҷавонон ва иштироки онҳо дар чемпионати ҷаҳон дар соли 2024 мубориза бурда истоданд. ҳаракати анҷомдодаи деваштичро дар ин ҷо мухлисон садо мекунанд ки вазари буд ва довар ишора намуд ки он ҷо имтиёз набуд барои паҳлавони вилояти суғд. дар ҳолати неваза акнун деваштич мехоҳад ки имтиёзро соҳиб шавад ва довар ишора намуд ки рақобат аз ҳолати росто аз маркази майдон идома ёбад. дигар бора деваштич инҷо кӯшиш мекунад. як ҳаракати зебоӣ деваштичи устопирён буд ва акнун дар ҳолати таслим кардан корро ҷонок мекунад ва кӯшишҳояш ҳам ин ҷо зиёд мешавад. акнун рақибро дар ҳолати мушкил қарор медиҳад ва ҳамин тавр ғолиб мегардад деваштичи устопирён. деваштичи устопирён дар ин ҷо ғолиб меояд ва рақибаш бошад каме изҳори норозигӣ баён мекунад, лекин дар ин ҷо дар ҳолати таслим кардан ҳаракати деваштич хуб буд ва рақибро дар ҳолати бисёр мушкил гузошт.
сабқати навбатӣ дар давраи аввали вазни 73 кило миёни Умар Қуқаншоев аз дастаи Душанбе Акбо, Ашурмаҳмад Паншанбиев аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Умар бо ҷудогии сафед аст ва рақиб бошад бо ҷудогии кабуд. баҳри ба даст овардани имтиёз дар нерӯсанҷии аввалинашон кӯшиш ба харҷ медиҳанд. ҳаҷме аз гиребони рақиб Қуқаншоев хуб доштааст ва ҳаракат аз ҷониби ӯ сурат мегирад. ҳарду кӯшиш мекунанд, вале то ба ҳол ҳаракати ҷолиб ё ин ки партофте аз ҷониби ҳарду анҷом дода нашудааст ва инҷо Паншанбиев ҳам як ҳаракатро анҷом дод ва хост партофти сари зону нишастанро, яъне сари зону нишаста сари китф партофт карданро ба кор гирад, вале рақиб ҳам намегузорад ки ба осонӣ имтиёз аз даст бидиҳад. як кӯшиши дигар аз ҷониби Ашурмаҳмад буд. ғолиби ин ҷуфт дар даври дуюм бо Девашти Чиёсопирён рақобат мекунад. инҷо ҳаракати Қуқаншоев ва зарибаҳо гузорӣ гардид ва ӯ пешсаф мегардад ва дар идома ҳам кӯшишҳоро акнун ҳарду ба харҷ медиҳанд. Паншанбиев ҳам инҷо акнун баъди аз даст додани имтиёз ҳаракатҳоро зиёд мекунад. озмоӣ идома меёбад. як дақиқаи дигар ҳарду дар ихтиёр доранд. Ашурмаҳмад ҳам баҳри баробар кардани имтиёз ғалаба намудан акнун талошҳоро зиёд мекунад. Умар бошад бо як имтиёзи ва заре ки ба даст овард қазоват кардани аст ва танҳо дар ҳолати дифоъ кӯшиш карда истодааст, зеро ки дар ҳолати ба анҷом расидани вақт
сабқат идома меёбад. барои ғолиб боло вақт басандагӣ мекунад, зеро 2 дақиқаи дигар то фарҷоми вақти ин нерӯсанҷӣ аст ва ӯ имкон дорад ки имтиёзи аз даст додаашро дар лаҳзаҳои боқимондаи ин нерӯсанҷӣ ҷуброн кунад. ва ба хотири ҷуброн кардани имтиёз ӯ бояд ҳаракат намояд, партофт анҷом бидиҳад, то ки соҳиби имтиёз шавад. акнун дар ҳолати асекоми амир зокирзода рақибро нигоҳ доштааст ва вазари авасити ипон паҳлавони дастаи душанбеякро дар нерӯсанҷии аввалинаш ғолиб мегардонад. ҷуфти навбатӣ рӯи гиле меоянд. Қурбонов Абдулло бо Дилшод Абдувализода. ба хотири аз майдон берун шудан ба Абдувализода шидо нишон дода шуд ва кӯшишҳои Дилшод баъди шидо гирифтан аз ҷониби довар акнун зиёд мешавад. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Қурбонов. Абдулло ҳам инҷо анҷом дода шуд ва дар ҳолати кор дар замин ҳам паҳлавонон он қадар таваҷҷӯҳ намекунанд. матем мешавад акнун. аллакай дар дақиқаи дуюми қувозмоӣ хастагӣ дар чеҳраи ин ҷуфт ба чашм мерасад ва ҳарду ҳам аллакай хаста гардиданд. Дилшод инҷо ҳаракат кард ва Абдулло ҳам ба хотири касби имтиёз эҳтиёткорона
حرکت میکند. یک کوشش دیگر از جانب عبدالولی زاده بود. قربانوف هم اینجا خوب حرکت کرد و نزدیک بود برای کسب امتیاز. حرکتی انجام داده او. هر دو احتیاطکارانه مبارزه میبرند و از حرکت ها و پرتافت های یکدیگر هر دو هراس دارند. شیدوی دویم به خاطر کمکاری به دلشاد داده شد. اکنون عبدالله را میباید که حرکت ها را زیاد نماید و در صورت شیدوی سیوم را نشان دادن به رقیب او غالب میگردد. کمتر از 30 ثانیه دیگر تا انجام وقتی اساسی است و تنها بهر غالب گردیدن در این جفت از هر دو جانب پرتافت نمی رسد. پرتافتی که برای یک امتیاز بیارد. عبدالله کوشش کرده ایستاده است بهر انجام دادن اصول. در وقتی طلایی اکنون پازمای هر دو ادامه می‌یابد. و یک حرکتی جالب از جانب عبدالله قربانوف بود که خوب بود حرکتش و رقیب هم از حالت مشکل خود را رها کرده توانست دیگر باره با چنین شکل و امتیاز وزری را کسب میکند. عبدالله قربانوف و راهش را به دور دیگر هموار میکند. اکنون رقابت آخرین وزن تا 73 کیلو در دور اول میان عبدالله لایقف با فردوس بهروززاده. عبدالله لایقف پهلوان از دسته دوشنبه یک با پهلوان ولایت سوخت رقابت را آغاز کردند. عبدالله با جداگی سفید هنرنمایی دارد و رقیب باشد با جداگی کبود. کوشش ها در لحظه های اولی نیروسنجی از جانب عبدالله و رقیب هم سر زانو می نشیند و کوشش می کند که
имтиёз ба даст биёрад. ҳунарнамои Абдуллоро мо дар майдонҳои гӯштингирӣ бисёр дидаем. ҳунари хуб дорад ва як ҳаракате ки аз ҷониби Фирдавс буд ва аксулҳамлаи Абдулло Лоиқов тавонист ки рақибро душона замин биёрад ва ба ҳаракати анҷомдодаи ҳарду таваҷҷӯҳ мекунанд ки чӣ имтиёз буд. интизор мешаванд акнун паҳлавонон ки дар ин ҷо ҳаракати анҷомдодаи Абдулло чӣ буд. ипон бардошта мешавад ва сабқати Сунатулло бо рақиби идома меёбад ва ҳаракати анҷомдодаи Лоиқов акнун барояш вазари овард. идомаи нерӯсанҷӣ, кӯшишҳои Абдулло ва ин ҷо як пойзании бисёр олӣ. вазари авасети ипон бисёр олӣ анҷом дод. пойзаниро Абдулло Лоиқов ва ҳамин тавр ба осонӣ дар вақти бисёр кӯтоҳ тавонист ки ғолиб шавад ва истиқбол мекунад аз ғалабаи аввалинаш дар рақобатҳои вазни то 73 кило. рақобатҳои дуюми вазни 66 кило оғоз мешавад. Бобоҷон Муқтадирӣ бо Хуршед Каримов акнун баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаҳои баъдӣ бо ҳам озмоиро шурӯъ намуданд. як ҳаракат аз ҷониби Бобоҷон буд. дар даври аввал Бобоҷон Муқтадирӣ озод буд ва рақобатро аз даври дуюм бо Хуршед Каримов акнун оғоз намуд. Хуршед бошад дар рақобати аввалини хеш Рамазон Лифаевро аз садди роҳ дур карда ба ин марҳила омад. акнун кӯшишҳо аз ҷониби Бобоҷон пай дар пай мешавад. ҷамшед Халилов ҳам ҳаҷм мегӯяд ва сабқат миёни ин ҷуфт идома меёбад. ипон ҳаракати Бобоҷон Муқтадирӣ ва дигар бора таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳаракати анҷомдодаи ӯ. тасдиқ мешавад ипон ва Бобоҷон Муқтадирӣ ба даври дигар роҳ мегирад ва аввалин шуда дар нерӯсанҷиҳои даври дуюми вазни то 66 кило ғолиб мегардад.
акнун ҷуфти навбатӣ рӯи гилем омаданд. ҷонон Файзалов бо ҷудогии сафед аст ва рақиби ӯ бошад Хурсанд Табаралиев бо ҷудогии кабуд. нерӯсанҷии ин ҷуфт бисёр ҷолиб сурат хоҳад гирифт, зеро ки ҳарду ҳам ду чеҳраи шинохта миёни ҷавонон ба ҳисоб мераванд. тавре ки дар нерӯсанҷии аввали ҷонон қайд намудем, ӯ дар чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон оид ба куштингирӣ ки соли 2024 дар ноҳияи Файзобод баргузор гардида буд, сазовори медали тилло шуда буд ва рақиби ӯ ҳам бошад яке аз чеҳраҳои намоён аст миёни ҷавонон. зери мураббигии Иззат Худоев тамрин мекунад Хурсанд Табаралиев. ҳарду дар рақобатҳои аввалинашон рақибони худро ноком карда ба ин марҳила омаданд. ҷонон Эҳсон Сафарзодаро шикаст дод ки яке аз муддаиён маҳз Эҳсон ба ҳисоб мерафт. ӯ ғолиб омад ва Хурсанд бошад Сунатулло Саидзодаро аз сади роҳ дур кард. ҷонун кӯшиши бисёр олиро анҷом дод ва касби имтиёзи вазаре барояш муяссар гардид. акнун дар идома рақобат ҷолиб мешавад, зеро ки Хурсанд ҳам ба осонӣ таслим шуданӣ нест ва баҳри ба даст овардани имтиёз, баробар кардани имтиёз ва ғолиб гардидан акнун кӯшишҳоро ба харҷ медиҳад ва ҷонон ҳам дар ҳолати кор дар замин мехоҳад ки вақткушӣ бикунад, зеро ки дар сурати ба анҷом расидани вақти нерӯсанҷӣ имтиёзи доштаашро ғолиб мегардонад. вақт ҳоло хело зиёд аст ва барои ҳарду ҳам имконият ҳаст барои соҳиб гардидани имтиёз. кӯшишҳои Хурсанд зиёд мешавад ва ҷонон ҳам акнун инҷо кӯшиш карда истодааст ки дигар бора соҳиби имтиёз гардад. кӯшиш аз ҷониби Хурсанд ва акнун инҷо ҳаракат аз ҷониби Файзалов. камтар аз як дақиқаи дигар боқӣ мондааст барои фарҷоми вақти ин нерӯсанҷӣ. ба хотири нодуруст ҳаракат кардан ва Табаралиев ҳам шидои дуюм нишон дода мешавад ва Файзалов бошад эҳтиёткорона ҳаракат мекунад. ҳаҷме
акнун файзалов ҷонон ҷонона мубориза бурд ва тавонист ки қабл аз анҷоми вақти асосӣ бо имтиёзи ипон хурсанд табаралиевро шикаст бидиҳад ва ба даври баъдӣ роҳ ёбад. Акнун дар даври сеюми қувозмоӣ файзалов ҷонон бо бобоҷон муқтадирӣ рӯи гиле меояд. умар шеров бо илҳом маҳмудов акнун рақобатро шурӯъ намуданд. акнун дар ҳолати асеҳкомӣ умар рақибро нигоҳ доштан мехоҳад. як ҳаракати абу умар шеров бародари абубакр шеров аст. ин чеҳра кӯшиш карда истодааст ки аз миёни пойҳои рақиб пойро берун намояд, чунки дар ҳолати аз миёни пойи рақиб пойро берун овардан асеҳкомӣ ҳисоб карда мешавад. умар ҳам вазари дорад ва ҳам ба хотири нодуруст доштан ба ӯ шидо нишон дода шуд. илҳом акнун кӯшишҳоро зиёд мекунад, зеро ки ӯ имтиёзи вазариро аз даст додааст ва бояд ки ҷуброн аз имтиёзи аз даст додааш дошта бошад ва умар бошад инҷо аз ҳаракати анҷомдодаи рақиб истифода карда аксулҳамларо ба кор гирифт ва наздик буд ки рақибро душона замин биёрад. дигар бора умар акнун ҳаракатро зебо анҷом медиҳад ва вазари дуюмро бар суди худ анҷом дод. вазари авасити ипон ва роҳашро ба даври сеюми нерӯсанҷиҳо ҳамвор мекунад. акнун умар шеров
рақобат акнун миёни мирзоев умар ва ислом давлатов дар даври дуюми озмоиҳо оғоз мешавад. ивазидовари марказ акнун суҳроб бозоров ин рақобатро ҳакамӣ менамояд. умар аз дастаи хатлонду дар даври аввал озод буд ва рақибаш бошад давлатов ислом аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. тавре ки қайд намудем, мирзоев умар дар даври аввал озод буд ва ислом давлатов бошад дар даври аввали қувозмоӣ фаррух ҷобировро шикаст дода буд. нерӯсанҷӣ идома меёбад. ислом ҳам кӯшиш мекунад ва умар ҳам бошад дар баробари рақиб ҳаракатҳои ҷолибанд ва чӣ гуна партофти зебое ки рақибро душона замин овард ва вазари баҳогузорӣ гардид. партофти анҷомдодаи умар мирзоев. бисёр олӣ анҷом дод. усули ба кор гирифтаашро паҳлавони дастаи хатлон 1, хатлон 2. мирзоев умар ин чеҳрае ки партофти бисёр олӣ анҷом дод ва доварон ҳам атрофи партофти ӯ натиҷагирӣ карданд ва вазари баҳогузори гардида тасдиқ гардид ва сабқаташон идома меёбад. акнун кӯшиш аз ҳарду ҷониб зиёд мешавад. вақт ҳоло зиёд аст барои касби имтиёз, баробар кардани имтиёзи аз даст дода барои ислом давлатов. дигарбора акнун ислом мехост ки усулро ба кор иҷро намояд. ҳаҷм мешавад ва умар бо як имтиёзи вазари ҳамоно пешсаф аст ва то ба ҳол
пешсафии худро идома дода истодааст ва мехоҳад ки бо ин вазари касб кардааш акнун дар даври дуюм ҳам зафар ёбад. огоҳии аввал ба паҳлавони дастаи хатлонду нишон дода шуд. илҳом ҳам акнун дар лаҳзаҳои охири қуввоозмоӣ фаъол мешавад ва пай дар пай сари зону менишинад ва мехоҳад ки як партофти зебое анҷом бидиҳад, то ки ҳам ғолиб гардад ва ҳам таби мухлисонро шод кунад, вале умар барояш имкон намедиҳад. даҳ сонияи дигар акнун мубориза мебаранд ва сонияҳо оҳиста оҳиста пушти сар мешавад. 2 сонияи дигар боқӣ мондааст ва дар 2 сония фикр мекунам ки барои ислом муяссар намегардад. ҳамин тавр вақт ба анҷом расид ва бо касби имтиёзи вазари умар мирзоев роҳашро ба даври сеюми нерӯсанҷиҳо ҳамвор месозад. акнун тамошобинони гиромӣ, ёсин бобокалонов яке аз чеҳраҳои саршиноси ҷудо миёни наврасон аст. ӯ ҷоизадори чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон ба ҳисоб меравад. инчунин нишони тиллои қаҳрамони осиёро миёни наврасон ба гардан овехтааст ва дар даври дуюми сабқатҳои вазни 66 кило дар мусобиқаи имрӯза бо самир муҳаббатов рақобатро оғоз намуд. бобокалонов дастаи душанбе 1-ро намояндагӣ мекунад ва рақиб бошад аз дастаи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аст. ногуфта намонад ки ин чеҳра додари эмомалии нуралӣ, паҳлавони саршиноси кишвар, 2 карат барандаи грандслами Ташкент, қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон аст ва ҳаракати самир ҳам бисёр олӣ инҷо сурат гирифт ва дар ҳолати акнун таслим намудани рақиб кӯшиш карда истодааст. муҳаббатов дар нишаст ҷойҳо
ҷоизадори чемпионати ҷаҳон Сомон Маҳмадбеков барандаи нишони биринҷии гранд-слами душанбе ҷаҳонгир Маҷидов ва дигар паҳлавонони саршиноси кишвар нишастанд ва аз ҳунарнамоии паҳлавонони ҷавони кишвар дар ин ҷо дидан карда истоданд. рақобат дар ин ҷо бисёр бо ҷидду ҷаҳд сурат гирифта истодааст. ёсин бобокалонов дар ин ҷо дар баробари рақиби хеш то ҳол имтиёзе ба даст наовардааст ва рақиб ҳам дар баробари ин чеҳра партофтӣ ки бисёр олиҷаноб буд ва вазари баҳогузорӣ шуд ва ишора менамоянд ки партофти анҷомдодаи ёсин бобокалоновро бори дигар аз назар гузаронанд. рақибро омӯхтан ва дар фурсати муносиб анҷом додани усул ана ҳамин хел натиҷа медиҳад ва ёсин ин корро ба дурустӣ иҷро кард. дар баробари рақиб мавқеият ҷуст. тасдиқ мешавад ки вазаре аст партофти анҷомдодаи ёсин бобокалонов. идомаи нерӯсанҷӣ ва дигарбора акнун самир муҳаббатов паҳлавони бадахшонӣ ҳам мехоҳад ки имтиёзи аз даст додаашро ҷуброн кунад. акнун ёсин ҳам фаъол гардид ва ҳаракат аз ҷониби муҳаббатов хуб буд. як дақиқаи дигар то фарҷоми ин нерӯсанҷӣ боқӣ мондааст ва дар сурати ба даст овардани имтиёзи навбатӣ аз ҷониби ёсин бобокалонов рақобат ба анҷом мерасад ва дар сурати самир ба даст овардани имтиёзи вазаре мо нерӯсанҷиро шояд дар голденско бубинем. ба хотири камкорӣ ба аниқтараш ба хотири нодуруст ҳаракат кардан ба ёсин бобокалонов шидо нишон дода шуд. аз ҷиҳати шидоҳо баробарӣ аст ва бо як вазаре бобокалонов пешсаф аст. камтар аз 30 сония боқӣ мондааст ва муҳаббатов кӯшиш карда истодааст ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн дошта бошад ва ёсин ҳам дигарбора мехоҳад ки тариқи пуштнокӣ партофт анҷом бидиҳад. суҳроб бозоров ишора кард матеҳ ва дар 7 сонияи дигар бобокалонов акнун танҳо вақткушӣ кард ва вақт ба анҷом расид ва бо касби имтиёзи вазари ёсин бобокалонов ғолиб омад ва роҳашро ба даври сеюми қувваозмоиҳо ҳамвор мекунад.
جفتی نوبتی اکنون روی گلیم آمدند. فرمانبکов یوسین با انیقترش فرمانبکов магомед است. این چهره که با لباس های سفید قوه آزمایی دارد از دسته ولایت مختار کوهستان بدخشان در دوره اول آزاد بود و رقابت را از دوره دوم با مراد گولوف اینجا آغاز نمود. مراد باشد در رقابت دوره اولی نیروسنجی های وزن 66 کیلو خورشید جمالوف را از صد راه دور کرد و اکنون حرکت فرمانبکov اینجا سرعت میگیرد. مراد از دسته دوشنبه دو در رقابت اولینش خورشید جمالوف را از دسته دوشنبه یک شکست داده بود و اکنون در دوره دوم با پهلوان بدخشانی نیروسنجی کرده ایستاده است. هر دو کوشش میکنند، موقعیت میجویند. مراد هم در اینجا حرکت ها را زیاد میکند، انجام دادن اصول را به کار میگیرد و магомед باشد نمیگذارد. در صورت غالب آمدن الهام یا اینکه فرمانبکov در دوره سوم رقابت ها غالب این جفت را یاسین باباکلانوف انتظار است. یک حرکت از جانب магомед بود و اکنون مراد هم حرکت را زیاد میکند. از نیف زیادی نیروسنجی پشت سر شده است و تنها به خاطر یک حرکت نادرست به مرادبکov شیدا نشان داده شد و تا به حال از جانب هر دو پرتافته یا اینکه کسب امتیاز صورت نگرفته است. مته می شود و از مرکزی میدان نیروسنجی ادامه می یابد. قبل از آن که نیروسنجی ادامه کند به هر دو به خاطر کمکاری داوری مرکز شیدا نشان داد و اکنون مراد حرکت ها را زیاد می کند، چون که در صورت یک شیدای دیگر به اون نشان داده شدن او شکست می خورد. حرکت از جانب فرمانبکov تا به آخر انجام داده شد و از جانب داور و ضرب بهاگذاری گردید، ولی بهر تصدیق کردن حرکتی انجام داده پهلوان ولایت مختار کوهستان بدخشان داوران از پرتافتی و بار دیگر توجه میکنند و بعدا اطراف بهاگذاری گردیدن امتیاز خلاصه نهایی خود را میبرند.
тасдиқ мешавад ки он ҳаракати анҷомдодаи Магомед Фармонбеков ва заре буд ва нерӯсанҷӣ идома меёбад. акнун дигар дар идома барои Мурод мушкил аст ҳунарнамоӣ кардан, зеро ки ӯ акнун рӯ ба бохт дорад. вақт ба анҷом мерасад ва паҳлавони дастаи Душанбе ду Муродбеков ҳам афсӯз мехӯрад ва Магомед Фармонбеков бошад ба даври сеюм меравад ва дар даври сеюм бо Ёсин Бобокалонов акнун рақобат мекунад. рақобати навбатӣ аст миёни Бинёмин Назиров, паҳлавон аз дастаи Душанбеяк, бо Суҳроб Мизробов, паҳлавон ҳарду аз дастаи Душанбеяк ҳастанд. акнун Бинёмин барои таслим кардани рақиб кӯшиш мекунад ва акнун дар ҳолати асекоми имконият буд барояш ки рақибро нигоҳ бидорад ва матъ мешавад. акнун аз маркази майдон рақобати онҳо идома меёбад. Бинёмин пай дар пай кӯшиш мекунад. ҳаракатҳояш то ин лаҳзаҳо хуб ба чашм мерасад. дар ҳолати кор дар замин акнун Бинёмин хуб ҳаракат мекунад ва таслим мешавад рақиби ӯ Суҳроб Мизробов. ҳамин тавр дар рақобати дуюмаш ҳам Бинёмин Назиров ғолиб гардид ва роҳашро ба даври сеюми нерӯсанҷиҳо ҳамвор намуд.
جفتی آخرین در دور دوم نیروسنجی های وزنی تو 66 کیلو میان شهرام انور پهلوان از دسته خطلان 2 با دلشاد میساقف پهلوان دسته دوشنبه 1. آزمایی سرعت گرفته ایستاده است. میساقف در دور اول آزاد بود و شهرام انور باشد محمد شفیع دولتов را در رقابت اولینش شکست داده به این مرحله رسید. ادامه نیروسنجی رو توجه میکنیم. کوشش های شهرام بود و دلشاد هم در اینجا تلاش میکند که موقعیت خوب پیدا کرده اصول را انجام بدهد و به خاطر کمکاری اکنون به هر دو شیدو نشان داده شد. حرکت جالب رو هم شهرام اینجا انجام داد. به خاطر اینو درست داشتن با شهرام شیدای دویم داده شد. و در صورتی که میساقف اینجا حرکت ها رو پای در پای کند و فعالی خود را نشان بدهد و شیدای سیوم اگر به شهرام داده شود او پیروز میگردد و رخش را به دور دیگر هموار میکند. لیکن وقت حالا زیاد است و در ادامه هر دو امکان دارند که پرتافت را انجام بدهند و به خاطر از حمله رقیب بیرون شدن شاید که در ادامه با شهرام در صورت دیگر باره اجرا کردن چنین حرکت شیدا نشان داده شود. به همین خاطر باید پهلوانی دسته خطلان 2 احتیاطکارانه مبارزه برد، زیرا که شیدای سیوم برای او تهدید به باخت است. حرکت ها از هر دو جانب یک حرکتی درونی پای را شهرام هم اینجا انجام دادن خواست، ولی رقیب باشد آنجا دقیقه آخری نیروسنجی و حرکت از جانب شهرام دیگر باره انجام داده شد.
аҷме. акнун Дилшод Мисоқов тавонист ки як ҳаракати бисёр олиро ба кор гирад ва партофти анҷомдодаи ӯ роҳи ӯро баҳри ғолиб гардидан дар ринги рӯсанҷӣ хуб мекунад, зеро ки дар сурати сонияҳои боқимондаи вақт ӯ ғолиб мешавад. акнун кӯшишҳоро зиёд мекунад Шаҳром, вале дигар барояш муяссар намегардад. ҳамин тавр бо касби имтиёзи вазаре Дилшод Мисоқов тавонист ки ғолиб гардад. рақобатҳои даври сеюми вазни 73 килоро миёни Илҳомиддин Ҷабборов бо Саъдуллоев Мусо таваҷҷӯҳ мекунем. ин чеҳра Илҳомиддин Ҷабборов аст ки дар рақобати аввалинаш тавонист Шӯҳрат Шодизодаро аз садди роҳ дур кунад ва Мусо Саъдуллоев бошад. дар даври аввал озод буд ва аз даври дуюм рӯсанҷиро акнун бо Илҳомиддин шурӯъ намуд. Илҳомиддин аз гиребони рақиб хуб доштааст ва барояш анҷом додани усул бисёр қулай ҳам буд ва ҳаракатро анҷом дод ва Мусо Саъдуллоев бошад нагузошт ба рақиб ки ҳаракатро то ба охир ба анҷом расонад. як ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Саъдуллоев Мусо анҷом дода шуд ва Ҷабборов ҳам аксулҳамларо ба кор гирифт ва аз маркази майдон дигарбора рақобати онҳо идома ёфта истодааст. ба хотири камкорӣ акнун ба ҳарду шидо нишон дода мешавад. ҳаракат аз ҷониби Илҳомиддин
ҳаҷме озмои идома меёбад. кӯшишҳои ҷаборов акнун дар ҳолати неваза ва баъди мате гуфтани довар сурат гирифта буд. ҳаракати зебои Илҳомиддин Ҷабборов аст ва ҳаракатро хуб анҷом медиҳанд, вале то ба охир партофти анҷомдодаашонро ба ҳадаф расонида наметавонанд. паҳлавонони мо шидои дуюм ба хотири камкорӣ ба Саъдуллоев дода шуд ва Илҳомиддин бошад ҳаракатҳоро зиёд мекунад ва талош карда истодааст баҳри ба даст овардани имтиёз ва ғолиб омадан дар даври сеюми аниқтараш дар даври дуюми рақобатҳои вазни то 73 кило. кӯшишҳои Илҳомиддин Ҷабборов хуб аст. ҳаракатҳояш пай дар пай аст ва Мусо Саъдуллоев бошад бисёр хаста гардидааст ва дар лаҳзаҳои охири нерӯсанҷӣ шидои сеюм ба Саъдуллоев Мусо дода шуд. ҳамин тавр тариқи Хансоки Маки Илҳомиддин Ҷабборов ғолиб омад ва ба даври сеюм меравад акнун. ҷуфти навбати миёни Деваштиҷ Устопирён ва Умар Қуқаншоев рӯи гилем омаданд ва озмои миёни ҳарду баҳри роҳ ёфтанд ба даври сеюми озмоиҳои вазни 73 кило дар чемпионати имрӯза ба ҳисоб меравад. ба хотири яктарафа доштан акнун ба Қуқаншоев шидо нишон дода шуд. Деваштиҷ кӯшишҳоро зиёд мекунад. ғолиби ин ҷуфт ба даври сеюм меравад ва дар сурати ғалаба кардани Деваштиҷ ё ин ки Қуқаншоев ғолибро мо бо Илҳомиддин Ҷабборов дар даври сеюм хоҳем дид. Комроншоҳи Устопирён ҳам ба Деваштиҷ инҷо маслиҳат медиҳад ки чӣ гуна ҳаракат кунад, зеро ки ӯ бо як имтиёзи вазари рӯбабохт дорад. акнун кӯшиш аз ҷониби Деваштиҷ буд ва
умар бошад, намегузорад барои рақиб ки ба осонӣ соҳиби имтиёз шавад. инҷо бисёр ҳаракати олиро қуқаншоев анҷом дод ва ҷамшед халилов давари ин нерӯсанҷӣ ҳам ишора мекунад ки ба лаҳзае ки ҳаракат аз ҷониби қуқаншоев буд як бори дигар таваҷҷӯҳ намоянд. видеодоварон ҳам акнун партофти анҷомдодаи қуқаншоевро аз назар гузарониданд ва ишора карда шуд ки онҷо партофти анҷомдодаи ӯ ва зарӣ набуд ва рақобат акнун миёни ӯ ва деваштечи устопирён идома меёбад. 2 дақиқаи дигар ҳарду дар ихтиёр доранд. як ҳаракат аз ҷониби деваштич кӯшишҳои деваштич пай дар пай мешавад. ҳаракатҳои ӯ акнун баъди аз даст додани имтиёзи вазаре зиёд мегардад. ҳаракат аз ҷониби паҳлавони вилояти суғд пай дар пай анҷом дода мешавад. ҳаҷме сабқат идома меёбад ва бо як ҷидду ҷаҳд ва талошҳои зиёд деваштич ҳаракат карда истодааст. ҳамин тавр аксулҳамлаи ӯ хуб буд ва фикр мекунам ки онҷо вазаре ҳам буд барои деваштичи устопирён. то ҳол мо интизори он ҳастем ки партофти анҷомдода ё ҳаракати ба анҷом расонидаи деваштичи устопирён баҳогузорӣ карда мешавад ё ин ки не ва идомаи сабқатро
пайгирӣ мекунем. ишора карда шуд ки онҷо аксулҳамлаи Деваштич имтиёзе набуд ва сабқат идома меёбад. акнун пай дар пай Деваштич ҳаракат мекунад ва ҳаракатҳои пай дар пайи ӯ дар ин ҷо ба чашм мерасад. акнун идомаи озмоиро таваҷҷӯҳ мекунем. умар ҳам намегузорад барои Деваштич ки ба осонӣ имтиёз ба даст биёрад. шидои дуюм ба хотири камкорӣ ба Қуқаншоев дода мешавад ва Деваштич бошад пай дар пай усул анҷом медиҳад. ҳаракат мекунад ки имтиёз ба даст биёрад. акнун Қуқаншоев ҳам дар лаҳзаҳои охир ҳаракат мекунад. 20 сонияи дигар ҳарду дар ихтиёр доранд. акнун чӣ мешавад? Қуқаншоев ҳаракат мекунад ва Деваштич бошад дар он ҷо дар ҳолати кор дар замин ҳам як партофтеро анҷом дод. 9 сонияи дигар. акнун таваккалро бояд Деваштич ба кор гирад. ҳаракат мекунад вале вақт ба анҷом мерасад. акнун ҳамин тавр бо касби як имтиёзи вазари Қуқаншоев Умар ба даври сеюм меравад ва Деваштичи устопириён бошад дар ин марҳила корро ба анҷом мерасонад. рақобати навбатӣ миёни Аминҷон Абдуҷалилзода бо Зокирзода Амир. оғоз шуд. як ҳаракат аз ҷониби Амирҷон буд. ба хотири камкорӣ ба Амир шидо нишон дода шуд. ҳардуи паҳлавонон аз дастаи душанбе як ҳунарнамоӣ карда истоданд. дар рақобати аввалинаш Аминҷон Абдуҷалилзода Искандар Мирзошариповро аз минтақаи Рашт шикаст дода буд ва Зокирзода бошад Ғолибсатторовро аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз садди роҳ дур карда ба ин марҳила омаданд. кӯшишҳои Аминҷон, ҳаракатҳои ӯ то ба охир анҷом дода мешавад аз ҷониби ӯ ва дар ҳолати неваза акнун рақобатро идома надоданд.
амир мехоҳад ки аз усули лад додани даст ба кор гирад. Ҷамшед Халилов бошад, ишора кард ки аз маркази майдон сабқат миёни онҳо идома ёбад. аминҷон кӯшишҳоро пай дар пай мекунад. ҳаракатҳо аз ҷониби ӯ хуб ба чашм мерасад, вале анамон ҳаракати даркорӣ ё ин ки имтиёзи лозима дар ин ҷо аз ҷониби ҳарду ба даст наомада истодааст. зокирзода ҳам дар ҳолати неваза мехоҳад ки дар ҳолати асекоми ҳаракат кунад ва сабқат аз ҳолати росто акнун аз маркази майдон дигарбора ҷараён мегирад. камтар аз як дақиқаи дигар дар ин ҷо вақт барои ҳарду боқӣ мондааст. як ҳаракат аз ҷониби аминҷон, як пойзание буд. идомаи нерӯсанҷиро акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки бар содиқӣ хотима меёбад. дар вақти асосӣ аз ҷониби ҳардуи ин чеҳра имтиёзе ба даст наомад ва акнун дар вақти тиллоӣ нерӯсанҷӣ миёни онҳо идома хоҳад кард. зокирзода дар ин ҷо дар ҳолати кор дар замин ҳам мехоҳад партофт анҷом бидиҳад, вале партофт аз ҳолати гӯем ки росто лозим аст ки анҷом дода шавад, зеро ки дар ҳолати кор дар замин баҳри дар ҳолати асекоми нигоҳ доштан ё ин ки таслим кардани рақиб бояд ҳаракат кунанд паҳлавонон. як ҳаракати олиҷаноб аз ҷониби аминҷон абдуҷалилзода. ипон баҳо гузорӣ гардед ва роҳашро ба даври сеюм акнун аминҷон абдуҷалилзода ҳамвор мекунад.
рақобати охирини даври дуюми вазни то 73 кило миёни абдулло қурбонов ва абдулло лоиқов оғоз шуд. яке аз дастаи хатлонду аст ва дигаре аз дастаи душанбе-як. рақобати абдулло бо абдулло чӣ гуна сурат мегирифта бошад, мо дар идома пайгирӣ мекунем. нерӯсанҷӣ идома меёбад. акнун дар он ҷо таваҷҷӯҳ карданд доварон ки чӣ ҳолате аз ҷониби паҳлавонон анҷом дода шуда буд ва ишора шуд ки чизе он ҷо набуд. акнун ҳаракат аз ҳарду ҷониб бо ҷидду ҷаҳд аст. ҳардуро ном абдулло аст, вале роҳ дигар аст. акнун бояд онҳо роҳро дигар кунанд ва ҳаракатро ҷолиб созанд, то ки гарчанде ҳарду ҳамном бошанд, вале як нафар ба даври баъдӣ меравад. акнун дар ҳолати асекоми абдулло лоиқов ҳаракатро хуб шурӯъ намуд, вале қурбонов бошад дар ин ҷо аз ҳолати бисёр мушкил худро берун намуд. камкории абдулло лоиқов ба инобат гирифта мешавад ва шидои аввал ба ӯ дода шуд. ҳамин тавр ба қурбонов ҳамин ҷо ба хотири яктарафа доштан шидо дода шуд. кӯшишҳои паҳлавони дастаи хатлонду қурбонов хуб аст ва ҳаракатҳоро бисёр олӣ анҷом медиҳад. ҳаҷме сабқат идома меёбад. ҳарду рақобати ҷолиб нишон медиҳанд, ҳарду кӯшиши зебо мекунанд, ҳарду баҳри ғолиб гардидан дар ин давр муборизаи мардонаворо нишон дода истоданд. сабқат бояд чунин сурат бигирад ки ҳарду талош баҳри ба даст овардани ғалабаро дошта бошанд, на ин ки аз ҳамлаи рақиб гурезанд ё ин ки бо анамон силсила шидоҳо ғолиб гарданд. рақобат ана ҳамин хел бояд ҷолибу ҷазоб бошад.
акнун лоиқов ҳам ҳаракатҳоро зиёд карда истодааст ва сари зону менишинад Қурбонов Абдулло. акнун лоиқов хуб доштааст аз камарбанди рақиб ва ҳаракати анҷом додаашам хуб буд, вале имтиёз надошт. ду Абдуллое ки ҳунарашон шоиста аст, қувваашон дар баробари якдигар басанда аст ва ба осонӣ ҳам дар баробари якдигар таслим намешаванд. барои якдигар имкон ҳам намедиҳанд баҳри касб кардани имтиёз. вақт чӣ гуна пушти сар шуд барои мо инҷо маълум набуд ва дар вақти тиллоӣ дар Голденско акнун имтиёзи тиллоӣ барои яке дар кор аст. акнун ҳаракати зебои Абдулло Қурбонов ки Абдулло Лоиқовро душона замин овард. бисёр ҳаракаташ зебо буд. яке аз фаворитҳои ин вазнро шикаст медиҳад паҳлавони дастаи хатлонду Абдулло Қурбонов. тамошобинони гиромӣ, ба рақобатҳои марҳилаи чаҳорякниҳои вазни 66 кило таваҷҷӯҳ мекунем. ин рақобати аввали ин марҳила дар нерӯсанҷиҳои имрӯза аст. бобоҷон муқтадирӣ бо ҷонон Файзалов нерӯсанҷӣ доранд. ҳарду ҳам бо як чеҳраи ҷиддӣ, бо як кӯшишҳои олӣ ба ин марҳила расиданд ва дар баробари якдигар бо ҷидду ҷаҳд талош карда истоданд. нафари ғолиб ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад.
آزموی هر دو تا این لحظه ها برابر است. هر دو حرکت کرده ایستادند. باباجان هم اینجا کوشش ها را به خرج می دهد. جنون هم باشد. یک حرکت از جانب باباجان مقتدری و فیضلف نمیگذارد که رقیب پرتافت انجام بدهد، ولی بالاخره پهلوان از دسته دوشنبه یک باباجان مقتدری توانست حرکت زیبا انجام بدهد، امتیاز وزری رو به دست بیارد و همینطور در حالت استحکامی هم وزر دویم رو کسب نمود. همینطور وزری اواسطی پان و باباجان به مرحله نیمه نهایی می رود و جانان فیضلف باشد در دور تسلط بخش رقابت می کند. رقابت نوبتی میان عمر شریف و عمر میرزویف. این جفت رو هم نام یک است ولی هدف دیگر است. کوشش های عمر شریف و حرکت را در حالت پشتناکی انجام داد. میرزویف هم حرکتی انجام داده او را پیخست نمود. پای در پای کوشش میکند عمر. همینطور پای در پای انجام دادن اصول حرکت کردن از جانب عمر شریف باعث گردید که به رقیب شیدو نشان داده شود. دیگر باره حرکت میکند عمر. میرزویف اکنون میخواست یک حرکت زیبا رو انجام بدهد و شریف باشد از همان اصولی که پای هم اجرا میکند با کار گرفت و از مرکزی میدان دیگر باره آزمایی آنها ادامه می‌یابد. همینطور حرکت شریف عمر زیبا انجام داده شد و در این مرحله مثل رقابت‌های قبلی شیرانه مبارزه برد و راهش را به مرحله
نیم نهایی اکنون هموار نمود. در رقابت اول دور نیم نهایی با بجان مقتدری با ابوبکر شیرف اکنون سبقت انجام میدهند. یاسین باباکلانوف اکنون با فرمانبکов магомед بهر راه یافتند به مرحله نیم نهایی. رقابت را آغاز کردند. کوشش های هر دو در دقیقه اول نیروسنجی به چشم می رسد. هر دو کوشش کرده ایستادند بهر انجام دادن اصول، بهر به دست آوردن امتیاز. باباکلانوف دستاوردهای شایسته را میان نورسان در قهرمانی جهان و چمپیونات آسیا دارد. او توانسته بود که در چمپیونات جهان میان نورسان سال گذشته که در خرواتیا برگزار گردیده بود به گرفتن نشان برنجی شرفیاب گردد. اینچنین در جام آسیا هم نشان طلا را به دست آورده است و اکنون بهر راه یافتن به هیئت منتخب جوانان کشور اوید به جدا و حق اشتراک در چمپیونات جهان میان جوانان مبارزه میبرد. کوشش از جانب باباکلانوف. حرکت магомед. ماته رقابت از مرکزی میدان ادامه می‌یابد. در گرند اسلم دوشنبه هم یاسین باباکلانوف در وزن 66 کیلو هنرنمایی کرده بود و در رقابت اولینش از پهلوان تیم بی‌طرف نگوچف مواجه شکست گردیده بود و این قدم های اولین باباکلانوف در
сабқатҳо миёни ҷавонону калонсолон ба ҳисоб меравад. фармонбеков ҳам инҷо дар баробари ин чеҳра рақобати шоиста нишон дода истодааст. маҳз кӯшишову талошҳои Магомед инҷо зиёд ба чашм мерасад ва ба хотири аз маркази майдон берун шудан, яъне аз гилем берун баромадан ба Фармонбеков шидои аввал нишон дода мешавад. акнун дар ҳолати неваза Бобокалонов мехоҳад ки тариқи лад додан имтиёз ба даст биёрад ва довари марказ ишора намуд ки рақобатро аз нав шурӯъ намоянд. дигар бора ёсин ҳаракат намуд ва боз матъ мешавад. ҳаҷме идомаи сабқати ин ҷуфтро пайгирӣ мекунем. сонияҳои охири қувваозмоӣ аст. як кӯшиш аз ҷониби Магомед Фармонбеков. кӯшишҳои навбатӣ аз ҷониби Ёсин. ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва идомаи нерӯсанҷиро мо дар Голденско пайгирӣ мекунем ки дар ин марҳила кӣ ғолиб мешавад. Ёсин ҳам талош дорад, Магомед ҳам баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаи ниманиҳои мубориза бурда истодааст. ба хотири аз гилем берун шудан шидои дуюм ба Фармонбеков дода шуд ва дар вақти тиллоӣ танҳо имтиёз бояд тиллоӣ бошад. як партофти тиллоиро нишон диҳанд. идомаи нерӯсанҷӣ аст ва кӯшишҳои Магомед инҷо ба чашм мерасад ва Ёсин ҳам то ба охир кӯшиш намуд, вале ҳамоно бенатиҷа аст рақобати онҳо. идома медиҳанд нерӯсанҷиро Магомед бо Бобокалонов. акнун ба хотири камкорӣ ба Ёсин ҳам шидо нишон дода шуд ва як шидо ҷудокори сафедпӯшида ва ду шидо бошад ҷудокори кабудпӯшида дорад.
ҳар ду хаста гардиданд, зеро ки як муборизаи бисёр шадид буд аз ҳар ду ҷониб ва дар дақиқаҳои тиллоӣ ҳам эҳтиёткорона мубориза бурда истоданд. як кӯшиш аз ҷониби Магомед ва партофти Ёсин Бобокалонов тариқи пуштнокӣ буд ки наздик буд барои Бобокалонов имтиёз биёрад. акнун чӣ хулоса мекунанд атрофи нерӯсанҷии ин ҷуфт? ҳамоно интизор ҳастем ки доварон чӣ қазоват мекунанд вобаста ба рақобати Ёсин ва Магомед. ҳамин тавр шидои сеюм хансоки маки мешавад ва Ёсин Бобокалонов ба марҳилаи ниманиҳоӣ меравад ва Фармонбеков бошад дар даври тасаллубахш нерӯсанҷиро идома медиҳад. рақобати охирини марҳилаи чаҳорякниҳоӣ дар вазни 66 кило миёни Бинёмин Назиров ва Дилшод Мисоқов оғоз шуд ва дар лаҳзаҳои аввал як ҳаракат аз ҷониби Назиров инҷо сурат гирифт ки ҳолӣ анҷом ёфт ва дар идома акнун ҳарду баҳри роҳ ёфтанд ба марҳилаи нимниҳоӣ. рақобатро идома медиҳанд ва ногуфта намонад ки ғолиби ин ҷуфтро Ёсин Бобокалонов дар марҳилаи нимниҳоӣ интизор аст. кӯшишҳои пай дар пай аз ҷониби Бинёмин инҷо
انجام داده می شود و اینجا دلشاد هم کمی لد می بردارد از دستش. دلشاد میساقов نیروسنجی را ادامه داده نمیتواند و غلبه نصیب نظیرов بنیامین می شود. همین طور این رقابت آخرین مرحله 4 یک نهایی بود و رقابت ها را در مرحله سیومی وزن 73 کیلو پیگیری خواهیم کرد. نیروسنجی این جفت در مرحله 4 یک نهایی وزن 73 کیلو است. کوشش ها از جانب الهام‌الدین جبارov انجام داده می شود. حرکت نوبتی از جانب جبارov بود. اینجا حرکت از هر دو جانب هست. کوشش ها رو هر دو انجام داده ایستادند، لیکن نمو نتیجه لازمه به بار نمی آید. حرکت از جانب الهام‌الدین جبارov که بسیار یک اوچیمت زیبا بود. با یک پرتافت بسیار زیبا و مجلا جبارov الهام‌الدین به مرحله نیمه نهایی می رود و رقیبش باشد در مرحله تسلط بخش رقابت می کند. سبقت نوبتی میانی همینجان عبدالجلیل زاده با قربانوف عبدالله. آغاز شد و در کوشش های اولین اینجا کمی برای عبدالله مشکلی می شود.
دستی برادرانه میدهند و اکنون نیروسنجی ادامه می‌یابد. به عبدالله شیدوی اول نشان داده شد. یک حرکت از جانب امین جان. کوشش نوبتی از جانب قربانوف. عبدالله در رقابت قبلیش با یکی از پهلوانانی که یکی از آن مدعیان هم گویم در این وزن به حساب می رفت، رقابت بسیار شایسته نشان داد. عبدالله لایقف را شکست داد و به این مرحله آمد. امین جان باشد بهر و دست آوردن امتیاز در برابر عبدالله اینجا اکنون کوشش کرده ایستاده است. هر دو هم تلاش ها را پای در پای می کنند. یک حرکت از جانب امین جان ولی نمی گذارد عبدالله هم که رقیب آسانی امتیاز به دست بیارد. هجمه ادامه نیروسنجی میان این جفت و یک حرکت بسیار خطرناک امین جان عبدالجلیل زاده در برابر عبدالله قربانوف بود که از یک حالت مشکل عبدالله هم خود را برآورده توانست و از حمله رقیب خود را کنار گرفت و به خاطر یک طرفه داشتن با قربانوف اینجا شیدو نشان داده شد، ولی اطراف قضاوت کردن این شیدو داور اشاره نمود که ویدیو داوران هم یک بار با انمان لحظه های تکراری توجه کنند. شیدوی دیومه که به عبدالله قربانوف نشان داده شده بود باز پس گرفته شد. اکنون ادامه نیروسنجی است اینجا که ما توجه کرده ایستاده ایم و میبینیم که ارزنده رقابت کردن با الهام‌الدین جباروف در مرحله نیم نهایی است. کوشش های عبدالله هم اکنون زیاد می شود و اکنون در حالت کار در زمین در حالت یسه کامی امین جان عبدالجلیل زاده را نگاه می دارد. عبدالله قربانوف ثانیه ها شمرده می شود و وزری اکنون برای عبدالله و کوشش های او
аз ҳолати бисёр мушкил аминҷон худро бароварда тавонист, лекин имтиёзи вазариро аз даст медиҳад. 1 дақиқаю 4 сонияи дигар боқӣ мондааст ва идомаи нерӯсанҷӣ бисёр бо ҷидду ҷаҳди дуҷониба ҷараён хоҳад гирифт, чунки барои баробар кардани имтиёз аминҷон абдуҷалилзода ҳама кори аз дасташ меомадаро анҷом медиҳад. нерӯсанҷӣ идома меёбад. кӯшишҳои аминҷон абдулло ҳам намегузорад. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби паҳлавони вилояти хатлон. мавқеият меҷӯянд ҳар ду. аминҷон дар ҳолати талош намудан аст ва абдулло бошад худро дар ҳолати дифоъ қарор медиҳад. сонияҳои охири қувваозмоӣ аст. аминҷон талош мекунад абдулло бошад. басандагӣ ҳаминтавр як ҳаракати зебои абдулло қурбонов ӯро ба марҳилаи нимниҳоӣ мебарад. бисёр ҳунарнамои шоистаро нишон дод. абдулло қурбонове ки дар рақобати қабл аз ин лоиқов абдуллоро аз дастаи душанбе 1 шикаст дода буд ва инҷо абдулло қурбонов истиқбол аз пирӯзӣ мекунад ва аминҷон абдуҷалилзода бошад. ҳатто ба рақиб даст ҳам намедиҳад ба хотири нокомиаш. олиҷаноб ҳунарнамоӣ кард қурбонов абдулло. рақобатҳои тасаллубахш дар вазни то 66 кило миёни илҳом давлатов ва маҳмудов илҳом ва давлатов абдуҳалим. ҳаракат аз ҷониби маҳмудов буд.
давлатов ҳам инҷо кӯшиш мекунад ва аз гилем берун мешавад. Акнун абдуҳалим ҳамин тавр шидои аввал ба ӯ нишон дода шуд. як ҳаракат аз ҷониби давлатов ва маҳмудов ҳам намегузорад ки рақиб ҳаракати пеша кардаашро то ба охир сомон диҳад. ҳарду кӯшиш карда истоданд то ки баҳри ба даст овардани нишони биринҷӣ баҳри мубориза бурдан имконият пайдо кунанд. акнун Илҳом ҳаракат мекунад, сари зону менишинад ва ҳаракати анҷом додаи давлатов инҷо аз дастаи вилояти Суғд аксулҳамларо мехост анҷом бидиҳад, вале рақиб намегузорад. акнун ҳаракати навбатӣ аз ҷониби Маҳмудов Илҳом. ҳарду кӯшиш мекунанд, ҳарду талош меварзанд, вале ҳаракатҳои Илҳом нисбат ба рақиб зиёдтар ба чашм мерасад. шидои навбатӣ ба ӯ нишон дода шуд аз ҷониби довари марказ. پایزنی از جانب الهام است. حرکت ها را زیاد میکند. پهلوان از دسته دوشنبه یک محمودوف. یک حرکت دیگری او از داخل پای. فاولنوکی محمودوف الهام اینجا به چشم میرسد که او پای در پای کوشش هایش را انجام دادن میخواهد. همین طور اخاطر کمکاری شیدوی دویم برای اون نشان داده شد و در اینجا شیدوی سیوم بود با این چهره، ولی در تابلو شیدوی دویم رو نشان نداده بودند. به همین خاطر اینجا یک کمی بحث هم می شود به خاطر دو و سه شیدو نشان دادن به پهلوان ولایت سوخت و برای این چهره دیگر باره امکان می دهند. اکنون ثانیه های با شمار
باقی مونده 30 ثانیه در اختیار دارند در وقت اساسی و اکنون تلاش ها از جانب الهام دیگرباره صورت میگیرد. دولتов هم اینجا بسیار خسته گردیده است و حرکت های بردروغ رو در اینجا نشان میدهد. شیدوی سیوم به خاطر کمکاری اکنون دیگرباره با دولتов. نشان داده شد الهام محمودов اکنون در مبارزه برای نشان برنجی امکانیت پیدا میکند. رقابت دوم وزن 66 کیلو در دور تسلابخش میان میزرابوف و سعیدزاده که یکی از دسته دوشنبه یک است و دیگری از دسته خطلاندو. کوشش ها از جانب سعیدزاده اینجا با چشم می رسد و میزرابوف هم کوشش نمود. ادامه نیروسنجی محمد با سهراب اینجا بهره و دست آوردن نشان برنجی در مرحله تسلح بخش است. شیدای اول به میزرابوف داده می شود. غالب این جفت بهره به دست آوردن نشان برنجی وزن تا 66 کیلو مبارزه می برد. ادامه نیروسنجی حرکت نوبتی از جانب محمد سعیدزاده است.
یک رقابتی که این جفت نشان میدهند. آنقدر پرشدت و با حرکت های جالب صورت نگرفته ایستاده است و هر دو اندک حرکت میکنند و در حالت دفاع مبارزه برده ایستادند. میزرابوف اینجا یک کوشش کرد. دقیقه آخری نیروسنجی هم آغاز شد. به خاطر یک طرفه داشتن اکنون به محمد سعیدزاده هم اینجا شیدا نشان داده می شود. در لحظه های آخری نیروسنجی هم پرتافته یا اینکه حرکت زیبای از جانب هر دو انجام داده نمی شود. تنها در حالت کار در زمین اکنون میزرابوف می تواند که کارو به انجام رساند، ولی رقیب باشد خود را از این حالت مشکل هم بیرون کرد. وقتی اساسی به انجام می رسد و اکنون در گلدنسکو نیروسنجی این جفت ادامه می یابد. حرکت از جانب سعیدزاده محمد و سهراب هم نمی گذارد که رقیب تا به آخر اصول پیشه کرده اش را به انجام رساند. دیگر باره در حالت اسیکومی اکنون میزرابوف سعیدزاده محمد را نگاه داشت. انیقترش سعیدزاده محمد میزرابوف را در حالت اسیکومی نگاه داشت و کسب امتیازی وزری نمود و روحش را بهر به دست آوردن نشانی برنجی برای مبارزه بردن هموار کرد. همینطور غالبیت نصیب سعیدزاده محمد می شود.
رقابت دیگری دوره تسلوبخش میان جنون فیضلف و خورشید کریمов اکنون شروع شد. کوشش ها از جانب خورشید است اینجا. دیگر باره خورشید کوشش میکند و جنون هم در اینجا نمیگذارد که رقیب به آسانی امتیاز به دست بیارد. حرکت دیگر باره خورشید و جنون در حالت بسیار هم خطرناک رقیب را نگاه داشت، ولی از آن حالت مشکل خورشید خود را برآوردن میخواهد و همینطور مته می شود. خورشید کوشش میکند فیضلف باشد از حرکت های رقیب خود را دفاع میکند و نمیگذارد که از جانب رقیب در اینجا اصول انجام داده شود. هر دو کوشش کرده ایستادند. دیگر باره خورشید سر زانو می نشیند. نسبت به رقابت های قبلیش جنون فیضلف اونقدر تلاش نکرده ایستاده است و خورشید کریمов باشد حرکت را جالب کرده ایستاده است و میتواند در حالت نیواز اکنون غالب شود. همین طور هم می شود. طریقه پون خورشید کریمov توانست که جنون فیضلف را شکست بدهد. همین طور غالبیت نصیب خورشید کریمov میگردد. اکنون بهر به دست آوردن امتیاز در رقابت دیگر تسلوبخش محمودov الهام با میرزایف موسی
نیروسنجی کرده ایستادند. کوشش های پهلوان از دسته ولایت خاتلاندو، انیقترش از دسته خاتلاندو است. الهام اینجا حرکت کرده ایستاده است و یک کوششی زیبای محمودوف اینجا. همین طور اکنون میخواهد که رقیب را تسلیم کند. میرزایف مته می شود و الهام از حالتی بسیار خطرناک خود را می برورد. ادامه نیروسنجی. اکنون با خاطر یک طرفه داشتن به هر دو شیدو دادند. سبقت ادامه می‌یابد. الهام در اینجا کوشش کرده ایستاده است و میرزایف هم حرکت ها را در برابر رقیب خوب میکند و نمیگذارد که رقیب تا با آخر حرکت از جانب محمودوف زیاد می شود. کوشش ها را پای در پای می کند و به خاطر کمکاری اکنون و میرزایف شیدای دویم نشان داده شد. یک حرکت زیبای الهام محمودوف و ضربه بها گذاری شد. در دقیقه آخری نیروسنجی الهام توانست که کسب امتیازی و ضربه داشته باشد و در لحظه های آخر خود را پیشرفت نماید. ده ثانیه دیگر تا انجام وقت باقی مانده است و همین طور ثانیه ها پشت سر می شوند و الهام با کسب امتیازی و ضربه غالب می شود و امکان رقابت برای به دست آوردن نشان برنجی را پیدا نماید.
рақобатҳои даври тасаллубахш идома меёбад. муҳаббатов Самир аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо Фармонбеков Магомед нерӯсанҷӣ карданд. кӯшишҳои Магомед, Фармонбеков, вале Муҳаббатов ҳам дар ин ҷо дар баробари рақиб кӯшишҳои зиёд мекунад ва ҳарду мавқеият меҷӯянд баҳри анҷом додани усул. акнун ҳаракати Самирро таваҷҷӯҳ мекунем, ки дар ҳолати кор дар замин хуб аст ва Фармонбеков ҳам намегузорад ба Муҳаббатов, ки то ба охир ҳаракаташро ба анҷом расонад. идомаи нерӯсанҷӣ. кӯшишҳо аз ҷониби Самир ин ҷо нисбат ба рақиб зиёдтар ба чашм мерасад. дар нерӯсанҷиҳои тасаллубахш дар мусобиқаи имрӯза рақобатҳо аз марҳилаи якшонзаниҳои оғоз шуд. як ҳаракати дигар аз ҷониби Самир Муҳаббатов аст ин ҷо. то ба охир ин ҷуфт муборизаро идома медиҳанд, вале новбаста аз он ки сонияҳои охири вақт аст,
лекин ҳаракати ҷолибе ё ин ки партофти натиҷаоваре аз ҷониби ҳарду ба чашм нарасидааст. вақт ба анҷом мерасад ва акнун дар голденско нерӯсанҷӣ идома меёбад. дар вақти тиллои як партофт аз ҷониби ин ҷуфт аз ҷониби ё самир ё магомед агар анҷом дода шавад, умуман нафаре ки касби имтиёзи вазарӣ мекунад дар ин марҳила ғолиб мегардад. як ҳаракат аз ҷониби Фармонбеков буд. акнун дар ҳолати асекоми рақибро нигоҳ доштааст самир ва тавонист ки бо касби имтиёзи вазаре ки дар вақти тиллоӣ аст рақибро шикаст бидиҳад. дар марҳилаи тасаллутбахш акнун Саидзода Муҳаммад бо Мисоқов Дилшод даъват карда мешаванд. ба хотири ба майдон омадани рақиб ҳамин тавр мустақиман ғолибият насиби Дилшод Мисоқов мегардад. дар сурати як дақиқа пушти сар шудан агар Муҳаммад ба майдон наояд, ғолибият насиби Дилшод Мисоқов мегардад.
ҳамин тавр ба хотири ба майдон омадан ғолибият ба Дилшод Мисоқов дода мешавад. ва ҷуфти навбатӣ ба майдон даъват карда мешавад. рақобатҳои тасаллубахш дар вазни то 73 кило акнун оғоз гардиданд. дар вазни 66 кило аллакай паҳлавонон рақобатҳои худро пушти сар намуданд. акнун Абдулло Лоиқов баҳри мубориза бурдан дар рақобати тасаллубахш рӯи гиле меояд ва интизори баромадани рақибаш аст.
ҳамин тавр аз сабаби ба майдон омадани рақиб дар рақобати даври тасаллубахш ғолибият насиби Суннатулло Лоиқов дода мешавад. акнун рақобати навбатии марҳилаи тасаллубахш дар вазни 66 кило миёни илҳом маҳмудов ва каримов хуршед. оғоз гардид. ҳаракат аз ҷониби илҳом аст. ҳаракат аз ҷониби хуршед. илҳом ҳам акнун ба ҳолати неваза таваҷҷӯҳ кардааст. дигарбора талошро оғоз мекунанд ҳарду. ва ҳамин тавр хуршед сари зону менишинад. мате акнун ба хотири камкорӣ акнун ба илҳом шидо нишон дода мешавад. як ҳаракати дигар аз ҷониби хуршед буд ва кӯшишҳоро зиёд мекунад.
ба хотири нодуруст доштан ин ки ҳаракат кардан ба Каримов ҳам шидо нишон дода мешавад ва акнун дар ҳолати партофт анҷом доданаш ӯ имтиёзи вазари касб кард ва рақибро дар ҳолати асекоми нигоҳ доштааст ва ҳамин тавр корро ба анҷом мерасонад Хуршед Каримов ва ба марҳилаи дигар роҳ мегирад. рақобати дигари даври тасаллубахш миёни Самир Муҳаббат ва Дилшод Мисоқов акнун оғоз шуд. аз ҷониби ҳарду пойзанӣ аст. кӯшиш аз ҷониби Дилшод ва ҳаракат мекунад. идомаи нерӯсанҷӣ як пойзании хуби дигар аз ҷониби Дилшод буд. акнун дар ҳолати асекоми Дилшод метавонист ки рақибро нигоҳ бидорад. Шоида Қаландар ва ҳам аз канори гилем нишаста ба Дилшод Мисоқов тавсия медиҳад ки бояд чӣ гуна ҳаракат кунад. як ҳаракати олиҷаноб аз ҷониби Мисоқов касби имтиёзи вазаре мекунад. акнун барои Самир нерӯсанҷиро мушкил месозад. кӯшишҳои Самир зиёд мешавад ва ҳамин тавр натиҷаро баробар мекунад. вазаре ба Самир ҳам инҷо дода шуд. акнун идомаи нерӯсанҷӣ боз ҷолибтар мегардад.
самир акнун дар идома фаъолнокиро хуб менамояд. ҳаракатҳояш дар идома ҷолибтар мешавад. як пойзани дигари Дилшод Мисоқов. акнун ҳаракатҳои самир дар ин ҷо ба чашм мерасад. камтар аз як дақиқа дар ихтиёр доранд ҳарду. ҳаҷме идомаи нерӯсанҷӣ. ба хотири яктарафа доштан ба самир шидо нишон дода шуд ва ҳамин тавр вақти муайян гардида барои ин ҷуфт ба поён расид ва дар голденско акнун сабқаташон идома меёбад. ҳамин тавр вазари васити ипон ва самир муҳаббатов тавонист ки бо ҳаракати зебояш бо аксулҳамлаи ба кор гирифтааш ғолиб шаваду роҳашро ба даври баъдӣ ҳамвор кунад. рақобати навбатии даври тасаллубахш дар вазни 73 кило миёни Туқаншоев Умар ва Саъдуллоев Мусо оғоз гардид. кӯшишҳои Мусо инҷо
ин рақобати вазни 73 дар марҳилаи тасаллубахш аст ва дар табло бошад барои мо вазни 66 килоро намоиш медиҳанд ва аз масъулин мо инҷо хоҳиш кардем ки дуруст намоянд вазнро. кӯшишҳои умар қуқаншоев кӯшишҳоро зиёд карда истоданд. ҳам мусо ва ҳам умар. талошҳо аз ҳарду ҷониб аст ва ҳаракати навбати мусо саъдуллоев акнун барояш имтиёзи вазари меорад ва пешсаф мешавад. қуқаншоев ҳам инҷо ҳаракат мекунад ки дар ҳолати кор дар замин акнун дар нерӯсанҷӣ имтиёзи аз даст додаашро ҷуброн кунад ва довар ишора намуд ки дар ҳолати кор дар замин не ва аз маркази майдон дар ҳолати росто рақобатро идома диҳед. ҳаракати дигари мусо саъдуллоев ҳамин тавр ғолибият насиби паҳлавон аз дастаи душанбе як мешавад. акнун ҷуфти навбатӣ абдулло лоиқов бо аминҷон абдуҷалилзода рӯи гилем омаданд. дар даври тасаллубахш бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. ҳаракат аз ҷониби абдулло лоиқов ва аминҷон ҳам аксулҳамларо ба кор гирифт. дар ҳолати кор дар замин акнун талошҳои лоиқов абдулло зиёд мешавад. ҳарду талош мекунанд. кӯшишҳо аз ду ҷониб аст. абдуҷалилзода каме осеб мебардорад ва ба духтур инҷо ниёз дорад.
аминҷон бармегардад ба рақобат ва нерӯсанҷӣ идома меёбад. Акнун кӯшиш аз ҷониби аминҷон аст ва абдулло ҳаминҷо ҳаракат кард ва касби имтиёзи ва зарри мекунад аминҷон абдуҷалилзода. идомаи нерӯсанҷиро дар ҳолати кор дар замин идома медиҳад аминҷон. ҳаракати навбатии ӯ абдулло бошад дар ҳолати худро аз ин мушкиле берун кардан кӯшиш намуд. ҳамин тавр сабқатиёнҳо аз маркази майдон дигар бора идома ёфт. акнун кӯшишҳои абдулло лоиқов инҷо зиёд мешавад. ҳаҷме идомаи нерӯсанҷӣ кӯшишҳои абдулло баҳри баробар кардани имтиёз аст ва аминҷон ҳам новобаста аз касб кардани имтиёзи ва зарри то ҳол талош карда истодааст ва бо як имтиёзи ва зарри қазоват карданӣ нест. ҳаракати навбатӣ аз ҷониби абдулло лоиқов акнун кӯшишҳои дигар аз ҷониби ҳарду ба чашм мерасад. ҳарду ҳам бо ҷидду ҷаҳд талош карда истоданд. камтар аз як дақиқа ҳарду дар ихтиёр доранд ва абдулло ҳаракатҳоро зиёд мекунад, чунки дар сурати ба анҷом расидани вақти ин нерӯсанҷӣ ӯ шикаст мехӯрад. аминҷон бошад дар ҳолати неваза акнун корро ҷоно кардан мехост ва довар ишора кард ки рақобатро аз маркази майдон идома диҳанд. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст ва абдулло таваккалро ба кор мегирад ва абдуҷалилзода бошад аз ҳамлаи рақиб худро дур месозад. 6 5 4 3 2 ҳамин тавр вақт ба анҷом мерасад ва абдуҷалилзода аминҷон тавонист ки бо як имтиёзи ва зарри ғолиб шаваду ба марҳилаи баъдӣ роҳ биёбад.
тамошобиёни гиромӣ, акнун ба рақобати аввали марҳилаи нимниҳоӣ вазни то 66 кило миёни бобоҷон муқтадирӣ ва умар шеров таваҷҷӯҳ мекунем. нерӯсанҷӣ оғоз мешавад ва ҳарду баҳри роҳ ёфтанд ба марҳилаи ниҳоӣ. нерӯсанҷӣ доранд. довари нерӯсанҷӣ ҷамшед халилов, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯшти неҷудо матем мегӯяд. инҷо кӯшишҳои навбатӣ аз ҷониби бобоҷон ва ҳаракати умар шеров буд, инҷо ки партофти пуштнокиро анҷом дод. дигар бора бобоҷон ҳаракат мекунад ва шеров бошад. бори дигар тариқи пуштноки партофт анҷом медиҳад. ҳаракатҳои анҷомдодаи шеров баъди аз ҳолати неваза кор гирифтан анҷом дода мешавад. фикр мекунам ки ба ҳамин хотир имтиёзе дода намешавад. ва чӣ гуна як ҳаракати бобоҷон муқтадирӣ буд ки шеров ҳам худро хуб дифоъ кард. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва акнун умар шеров тавонист ки имтиёзи вазариро касб кунад. ҳамин тавр пешсаф мешавад. дар идома акнун умар эҳтиёткорона мубориза мебарад ва баҳри пушти сар кардани вақти боқӣ монда ҳаракатҳоро анҷом медиҳад, вале дар ҳолати дифоъ бештар кор мегирад, чунки ӯ акнун бо як вазари пешсаф аст. шидо ба умар дода шуд. бозмо идома меёбад. акнун дигар бора шеров мехоҳад ки тариқи китф партофт анҷом бидиҳад. ҳаҷме мешавад. ҳаракати дигаре бобоҷон муқтадирӣ буд ки умар шеров аз гилем берун шуд ва шидои дуюм ба ӯ баҳри аз майдон берун баромадан нишон дода шуд. акнун дар ҳолати асекоми рақибро нигоҳ медорад умар. ҳамин тавр сонияҳо ҳам 7, 8, 9, 10 ва тавонист ки шикаст бидиҳад бобоҷон муқтадириро ва роҳашро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор кунад. як рақобати ҷолибро нишон медиҳад умар шеров.
ҳамин тавр ин чеҳра ба марҳилаи финалӣ меравад. бобоҷон муқтадирӣ бошад барои нишони биринҷӣ мубориза хоҳад бурд. акнун ҷуфти навбатӣ ёсин бобокалонов бо бинёмин назиров рӯи гилем омаданд. нерӯсанҷӣ оғоз гардид ва як ҳаракати ёсин кӯшиш аз ҷониби назиров буд. инҷо дар ҳолати кор дар замин акнун талош карда истодааст ва мехоҳад ки бобокалоновро дар ҳолати неваза таслим кунад. ҳамин тавр талошҳояшро зиёд мекунад. мате мешавад. ба хотири нодуруст доштан акнун ба ёсин бобокалонов шидои аввал нишон дода шуд. ҳамин тавр идомаи нерӯсанҷӣ аст ва як поизанӣ хуб буд аз ҷониби бобокалонов. ҳаракат аз ҷониби назиров ва ба хотири нодуруст ҳаракат кардан инҷо садо ҳам карда шуда аз ҷониби мураббии ёсин ки ба назиров шидо нишон дода шавад, вале довар ҳаракати анҷомдодаи ӯро дуруст қайд намуд ва нерӯсанҷӣ идома ёфта истодааст. акнун ҳаҷме поизанӣ аз ҷониби ёсин буд инҷо ва акнун шидои навбатӣ ба бинёмин нишон дода шуд. тариқи пӯшнокӣ акнун бинёмин мехоҳад ки партофт анҷом бидиҳад. ҳар ду рақобатҳои мушкилро то ин марҳила пушти сар намуданд. ҳар ду аз дастаи душанбе як нерӯсанҷӣ доранд. сабқат идома меёбад. акнун
یک حرکت از جانب یاسین است اینجا. تلاش‌های هر دو تا این لحظه ها بسیار خوب است و از حسابی که حمله های پای در پای از هر دو جانب بود، جالب سرعت گرفت رقابت این جفت. پشتی سر شدن وقت هم آنقدر معین نبود برای ما. همینطور وقتی اساسی به انجام میرسد. اکنون در وقتی طلایی سبقت این جفت ادامه می‌یابد. با فینال رفتن کاری سهل و ساده نیست. انا همین طور مشکل است و دست آوردن امتیاز. شیدو به خاطر کمکاری به هر دو، هم به بنیامین نظیرов و هم به یاسین باباکلانov. یک حرکت دیگری نظیرov اینجا بود که خوب جریان گرفت و باباکلانov هم خود را از آن حالت دشوار دفاع کرد و در حالت کار در زمین اکنون تلاش کرده ایستاده است. همینطور در حالت استحکامی یاسین باباکلانov را نگاه می‌دارد. همینطور وزری بهاگذاری گردید و یاسین شکست میخورد و بنیامین نظیرov باشد به فینال میرود. غالبیت نصیبی بنیامین نظیرov می شود و یاسین باباکلانov باشد. بهر به دست آوردن نشان برنجی مبارزه می برد. رقابت نوبتی مرحله تسلا بخش در وزن 73 کیلو میان سعداللهیف موسی و امینجان عبدالجلیل زاده. به خاطر یک طرفه داشتن اکنون به هم عبدالجلیل زاده و هم به سعداللهیف شیدا نشان داده شد. یک حرکت دیگر از جانب عبدالجلیل زاده. پایزنی های امینجان را اینجا مشاهده میکنیم.
موسی هم در اینجا کوشش کرده ایستاده است. مته به خاطر یک طرفه داشتن اکنون شیدایی دویم به موسی سعداللهیف داده شد. تلاشو از جانب موسی اکنون زیاد می شود بعد شیدایی دویم برایش نشان دادن. هر دو حرکت کرده ایستادند، هر دو موقعیت می جویند و تنها یک پرتافت لازم است اینجا. ادامه سبقت این جفت و به خاطر نادرست حرکت کردن همینجا یک اشاره ناراضگی بیان نمود و داور اشاره کرد که اما از روی قاعده است سبقت را ادامه دهید. حرکت نوبتی از جانب امین جان بود. وقتی نیروسنجی هم پشت سر شد و در گلدن سکو اکنون سبقت آنها ادامه دارد. کوشش نوبتی از جانب موسی سعداللهیف. حرکتی انجام داده موسی سعداللهیف اکنون از عکس الحمله امین جان را دوشان از زمین می آورد. همین طور غالبیت نصیبش می شود و بهر نشانه برنجی اکنون امکان مبارزه بردن را پیدا می کند. موسی سعداللهیف
акнун рақобати марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 73 кило миёни Илҳомиддин Ҷабборов ва Абдулло Қурбонов аст. рақобатҳои мушкилро ҳарду пушти сар карданд ва ба ин марҳила расиданд. махсусан Абдулло Қурбонов ки рақибони бисёр ҳам арзандаро аз садди роҳ дур кард, аз ҷумла Абдулло Лоиқовро. инчунин Аминҷон Абдуҷалилзодаро ва ба ин марҳила расид. акнун баҳри ба финал роҳ ёфтанд. ҳам Илҳомиддин ва ҳам Абдулло талошҳоро инҷо анҷом дода истоданд. Илҳомиддин аз гиребони рақиб хуб доштааст, вале Абдулло ҳам намегузорад баҳри анҷом додани усул ва баҳри ҳаракатҳое ки барои рақиб имтиёзовар аст. ҳаҷме акнун ҳаракати Илҳомиддин ва матъ мешавад. акнун нерӯсанҷӣ акнун идома меёбад. ба Абдулло шидои аввалро нишон доданд. дар ҳолати кор дар замин акнун Илҳомиддин мехоҳад ки Абдуллоро дар ҳолати ҳастаикоми қарор бидиҳад, вале довар ишора намуд ки аз маркази майдон акнун нерӯсанҷиро идома бидиҳанд. як поизанӣ аз ҷониби Илҳомиддин аз ҳаракати анҷом додаи акнун ипон баҳогузорӣ мешавад аз ҷониби довар. ҳаракаташ бисёр хуб буд. Илҳомиддин Ҷабборовро ҳамин тавр роҳ ба финал мегирад ва Абдулло Қурбонов бошад барои нишони биринҷӣ мубориза мебарад.
Şimdi ikisi bardan hem oynuyor bir an. Hemen adıram baktım ama. Yey abi. Tamam, para ne bileyim der. Bir kim buraya bu amca katır bizi. Bana Bak ne kuşum yama kuşum da bre. Polis merim ey polis. Nemi dırın nerim. Aga bre.
دار گرفتم. Acolo mustaqim. Ana مثل راست کم بشه تمام. Akirkin. Şahs nefrim tümün akir.
وعلیکم السلام. وعلیکم السلام برادر گرامی. در شهر خوجند چمپیونات تاجیکستان بین جوانان
ملتم چو از تو دیگار ما
сразу, допустим, 66. Як то нам оба ще закончили, дальше? Пиво начинаем. hamar zorunda. Bir pivo şu olmuş mu olur? Şey,
ساحلی روی ساحل тамошобинони гиромӣ, рақобат барои ба даст овардани нишони биринҷӣ дар вазни то 66 кило миёни Самир Муҳаббатов ва Муқтадирӣ. нерӯсанҷӣ оғоз мешавад. акнун кӯшиши аввал аз ҷониби Муҳаббатов инҷо сурат гирифт. кӯшишҳо аз ҷониби Самир Муҳаббатов инҷо зиёд мешавад ва бобоҷон ҳам акнун талош меварзад баҳри ба даст овардани имтиёз. кӯшиш аз ҷониби бобоҷон буд. ҳаракати навбатӣ аст аз ҷониби Муҳаббатов. паҳлавон аз дастаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва як партофти олӣ аз ҷониби Бобоҷон Муқтадирӣ буд ки наздик буд барояш имтиёз биёрад ва вазари баҳогузорӣ карданд. ҳаракати анҷомдодаи Бобоҷон Муқтадириро дигар бора ҳарду кӯшиш мекунанд ва ҳамин тавр ҳаракати навбатӣ Бобоҷон Муқтадирӣ буд ки ҷамшед Халилов довари ин нерӯсанҷӣ мате ишора кард ва нерӯсанҷӣ дигар бора сурат гирифт. ҳамин тавр Самир Муҳаббатов ҳам имтиёзи вазаре кор кард. рақобат бисёр ҷолиб сурат гирифта истодааст, чунки ҳам Бобоҷон ва ҳам Самир як ҳаракати олӣ нишон дода истоданд. дигар бора
муҳаббатов тариқи пӯшноки партофт анҷом дод ва партофти анҷомдодаи ӯ низ ва зари дуюмро ба бобоҷон муқтадирӣ медали биринҷӣ насиб мешавад. сараввал имтиёзи вазариро касб кард. бобоҷон дар идома самир нерӯсанҷиро баробар намуд ва дигарбора тариқи пӯшнокӣ мехост ҳаракат кунад ва ҳамин тавр имтиёзи дуюми вазари барои бобоҷон инҷо ба бор омад ва медали биринҷии вазни то 66 килоро дар мусобиқаи имрӯза ба даст овард.
акнун рақобати вазни 73 кило барои ба даст овардани нишони биринҷӣ миёни Мусо Саъдуллоев ва Шарипов Зикриолло дар ин гилем доир мешавад. довари ин нерӯсанҷӣ довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ Суҳроб Бозоров аст. акнун паҳлавонон ҳам рӯи гиле меоянд ва баҳри ба даст овардани нишони биринҷии вазни то 73 кило бо ҳам нерӯсанҷӣ мекунанд. рақобат оғоз шуд ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна нерӯсанҷиро нишон медиҳанд. партофти бисёр олӣ ва бисёр зебо аз ҷониби Мусо Саъдуллоев буд ки имтиёзи вазариро касб намуд ва пешсаф мешавад. вақт хело зиёд аст ва Зикриолло ҳам имкон дорад, вале дар ин ҷо акнун ҳаракати дуюми Мусо Саъдуллоев ва зари дуюмро ба бор меорад ва ӯ дар камтар аз 1 дақиқа тавонист ки ғалаба намуда сазовори медали биринҷии вазни то 73 кило дар чемпионати Тоҷикистон миёни ҷавонон гардад.